салом, як хабар. шурӯъ аз 1 июни сол шаҳрвандони хориҷие ки мехоҳанд ба Россия сафар намоянд бояд на дертар аз 72 соат пеш аз вуруд ба ин кишвар дар бораи мақсадҳои вуруд ва будубош маълумот пешниҳод созанд. дар ҳолати таъҷилӣ, масалан беморӣ ва ё марги наздикон, дархост метавонад на камтар аз 4 соат пеш аз расидан ба нуқтаи вуруд пешниҳод бигардад. пас аз пешниҳоди маълумот, рамз ирсол мегардад ки дар ҳудуди Россия танҳо тариқи он иҷозаи вуруд пешниҳод мегардад. муҳлати эътибори дархост 90 рӯз аст. киҳо аз ҳаққи ироаи дархост озод мебошанд? кӯдакони то 6 сола ва нафароне ки дорои иҷозатномаи зисти муваққатӣ ва ҳуҷҷати иҷозаи зист мебошанд. барои кӯдакони аз 6 то 18 сола волидон дархост пешниҳод месозанд. бо тарофаи суперқувва аз Edmobile интихоб танҳо дар дасти тост. дар ихтиёри ту 9 суперқувва аст ки метавон тибқи хоҳиш пайваст кард. гигабайтҳо, дақиқаҳо, паёмак ва ҳатто обуна ба ZTV. тарофаро бо хости худ бисоз, суперқувваро пайваст кун. хабарҳои бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.